Салом тамошобинони азиз, дарси навбатиро дар бораи бастаи барномаҳои офисии Microsoft Office таҳия намуданиям. Бояд қайд намуд, ки бастаи барномаҳои офисии Microsoft Office машҳуртарин баста дар саросари дунё ба ҳисоб меравад. Аввалин маротиба 19 ноябри соли 1990 ба истифодабарандагон барномаҳои худро пешниҳод намудааст. ин бастаи офисӣ дорои версияҳои мухталиф аст, яъне шурӯъ карда аз версияи 2003, 2007, 2010, 2013, 16 ва 19 ки ҳар як ин бастаҳо дорои барномаҳои мухталиф ҳастанд ва имкониятҳои гуногунро дар бар мегирад. Бояд қайд намуд, ки ҳар як версияҳое ки нав ба нав мебарояд асосаш версияи пешина аст, яъне версияи пешина такмил дода мешаваду ва версияи нав бар ивази он ворид мешавад. ин дарс дар бораи бастаи барномаҳои офисии Microsoft Office 2019 ҳам суҳбат мешавем, ки он дорои бениҳоят имконият ва барномаҳои зиёд аст. хоб, якум барномае ки дар баста ҷойгир мешавад барномаи Word. ин барнома барои коркарди матнҳо, таҳияи нашр, чоп ва гайра лозим мешавад. умуман ҳар он ҳуҷҷатнигорие ки мо дар ҷои кор тартиб медиҳем бо истифода аз барномаи Word. дуюм барнома барномаи Excel аст. ҳама ҳисобкитоби оморӣ, молиявӣ, иқтисодӣ, математикӣ ва ба ҳамин монанд дар асоси барномаи Excel ҳалли худро дарёфт мекунад. барои намоиш додан муаррифии ягон лоиҳа ба дигарон фаҳмонидани маъруза истифода мебаранд аз барномаи PowerPoint. ҳангоми кор бо почтаи электронӣ, навиштани пайғом, қабули паёмакҳо ки ҳар як фард метавонад то 3-4 почта электронӣ доро бошад, ҳамаи онҳоро дар худи барномаи Outlook ҷойгир мекунеду ва бидуни даромадан ба браузер аз ин истифода мебаред. яъне ҳамаи почтаҳои шумо дар як барнома ҷойгир шуда бармаҳал синхронизатсия мекунад. барномаи Publisher. ҳангоми ташкили даъватнома, хабарнома, буклетҳо, грамотаҳо шумо метавонед ба назди мутахассис наравед. танҳо метавонед ин барномаро кушоед ва аз шаблони он истифода баред, ки тариқи ин метавон ҳама намуди маърузаҳо, маҷаллаҳо, мақолаҳо, умуман дар нашриҳо чизҳое ки чоп карда мешавад истифода баред. Vision. барои ташкили лоиҳаҳо, диаграммаҳо, блок-схемаҳо дар соҳаи техникӣ ва муҳандисӣ лозим мешавад. барномаи нав аст, аудиторияи нав қадар васеъу дуруст. дигар барнома барномаи Access. пойгоҳи маълумотҳо. дар ҳоле ки корхона бо иттилооти бениҳоят зиёд сару кор гирад, истифода мебарад аз барномаи Access. масалан корхонаҳо ё ин ки ташкилотҳои ба монанди ширкатҳои мобилӣ, беморхонаҳо, ширкатҳои суғуртавӣ ва ғайра ки мизоҷони барзиёд доранд ва иттилооти бештар дар онҳо аст. бонкҳо низ аз он ҷумла. Project. ин барномаест ки барои идора намудани лоиҳа, аз кам ягон лоиҳаро тартиб медиҳед, лоиҳа ё ин ки барнома дар он дар бар мегирад. якчанд имкониятҳоро дар худ дорост. намуди зоҳирии ин барномаҳо яке ба дигаре монанд аст, лекин дар амал яке аз дигаре фарқ мекунад, ки инҳоро мо дарсҳои оянд дар алоҳидагӣ дида мебароем. подписатсия кунед, лайк монед. ташаккур ба диққататон.